дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақша чорабиниҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо корҳои созандагию бунёдкорӣ ва чароғонкунии кӯчаву маҳалла ва корхонаву ташкилотҳо бо суръат идома дорад. маъмурияти беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода низ дар партави дастуру ҳидоятҳои некбинона ва созандаи роҳбарияти олии ҳукумати кишвар қисмати берунии бинои беморхонаро чароғон намуда, ҷиҳати зебогӣ ва равшанокии бинои мазкур ҳангоми шаб ҳусни дигаре зам намуданд. дар ин радиф метавон гуфт ки фаъолияти беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода давоми 24 соат ба роҳ монда шудааст. аз ҳамин лиҳоз масъулин барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба сокинон тасмим гирифтанд ки қисмати берунии бинои беморхона ва дохили беморхонаро чароғон намоянд. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, соли равон беморхонаи маркази шаҳри Турсунзода қисмати беруниаш аз таъмир бароварда шуда, ҳамаи кӯчаҳою ҳамаи биноҳо чароғон гардонида шуд. чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, фаъолияти ҳамаи шӯъбаҳо 24 соат давом дошта бо ёрии маъмурияти беморхона чароғонида шуд. воқеан солҳои охир дар шаҳри Турсунзода биноҳои нави истиқоматие ки сохта ба истифода дода мешаванд, ҳамагӣ чароғон мегарданд, ки ин ба зебогии симои шаҳри Турсунзода мусоидат менамояд. дар ин замина бояд гуфт ки бинои беморхонаи марказӣ қаблан ҳангоми шабона чароғон набуд, вале имрӯз дар сатҳи зарурӣ чароғон гардидааст. маъмурияти беморхона ният доранд ки соли равон бо даст додани имконият қисмати дигари бинои беморхонаро чароғон намуда, дар самти сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузорӣ намоянд.